санаи 8 январи соли равон ташкилоти ҷамъияти мир ва лоиҳаи ягонагии дилҳо баҳри беҳтар сохтани фаъолияти волонтерон ва ҳалли мушкилоти экологии маҳаллӣ дар шаҳри Хуҷанд тренинги омӯзишӣ гузаронид. Дар тренинги мазкур фаъолони ҷомеа, калонсолон ва ҷавонон иштирок доштанд. Дар яке аз қисматҳои тренинг мутахассис оид ба омода кардани лоиҳаҳо Мирзо Баҳром Ёқубов дар бораи лоиҳаи иҷтимоӣ барои иштирокчиён маълумоти мушаххас дод. Ба гуфти Мирзо Баҳром Ёқубов, ба иштирокчиёни тренинг 1 моҳ фурсат дода мешавад, ки лоиҳаи навиштаи худро дар амал татбиқ намоянд. Вохирии мо оиди омӯзиши омода кардани лоиҳаҳои иҷтимоӣ гузаштаи сода аст, ки баъд аз гузаштани ин чорабинӣ мо мақсад дорем иштирокчиҳои ин чорабинӣ бояд лоиҳаҳои худро омода карда татбиқ кунанд. Лоиҳаҳои иҷтимоӣ тақрибан дар 1 моҳ омода шуда, баъд ба моҳҳои дигараш мисалан бояд татбиқ кардан. Лоиҳаҳо самтҳошон зиёд мебошад. Яке аз онҳо ин самти ҳалли мушкилотҳои экологӣ, ки мисалан вобаста зарари онҳо ба соҳаи иҷтимоӣ ҳам ҳаст. Волонтерони мо тӯли 1 моҳ дар минтақаҳои худ, дар маҳаллаҳои худ бояд чорабиниҳои ҳам амалӣ, ҳам иттилоотӣ, ҳам омӯзишӣ бояд гузаронанд вобаста ба интихоби онҳо. Фотимахон Низомиддинова яке аз иштирокчиёни фаъоли лоиҳаи ягонагии дилҳо мебошад, ки бори 6-ум аст дар тренингҳои ин лоиҳа пайваста иштирок мекунад. ӯ қаблан тариқи лоиҳаи ин ташкилот аз 17 то 22 декабр баҳри пурзур намудани сатҳи фаъолияти волонтерон ва мубодилаи таҷриба ба шаҳри Самара сафар кардааст. Дар Самара ӯ боз аз фаъолияти волонтерони берун аз кишвар хубтар шинос шуда, таҷрибаи зиёд гирифтааст. мо дар оянда бо лоиҳаи худ метавонем ёрдам кунем ба оилаҳои камбизоат, ба кӯдакҳои ятим, ба калонсолоне ки яку танҳо ҳастанд. мо 6 маротиба вохӯрдем, тренингҳо ба иштирок кардам. Баъд аз 17 декабр то 22 мо шаҳри Самарва барои обмен опитм рафта будем. Унҷо дидем ки волонтерҳо чӣ кор мекунанд, чӣ хел ёрдамашон мерасад. Онҳо ёрдам мекунанд ба пиронсолон, одамои яку танҳо, ба кӯдакистонҳо, ба мактаб интернатҳо ёрдам мекунанд. Иштирокчии дигари тренинг Нусратуллохон Нигматов борҳо бо лоиҳаи ташкилоти ҷамъияти мир ҳамкорӣ дошта, ҳамчун волонтер барои кӯмак ба донишҷӯён ободии табиат саҳми худро гузоштааст. Мой путь в волонтерство начался с того, что я поступил в университет и оттуда узнал об организации ООО «Мир». Впервые меня пригласили на тренинг, что такое волонтерство, и оттуда начался мой путь. И сейчас, благодаря ООО «Мир», я проделал очень большой путь в мире волонтерства. У нас было несколько проектов, связанных с трудоустройством, связанных с экологией и связанных с обучением студентов. Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти волонтерон ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон асос ёфта, аз қонуни мазкур ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқии Ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин санадҳои ҳуқуқии байналмилалие, ки Тоҷикистон онҳоро эътироф намудааст, иборат мебошад. Ташкилоти ҷамъияти мир дар нақша дорад тӯли 1 моҳ тамоми иштирокчиёни тренингро дар лоиҳаҳои мустақилашон ҳамроҳӣ намоянд.